бисёр муаммои қадима то замони имрӯзаи моро омада расидагиянд, ки то ҳол ягон кас ӯро фаҳмида наметавонад. барои тасдиқи гапҳо ҷойҳои хеле ҳам ғайриёдӣ ҳастанд дар кураи замин, ки олимову археолого рӯз ба рӯз, сол ба сол, нав ба нав дарёфт кардан мегиранд. барои омӯхтани ин ҷойҳо солҳои бисёр сарф мешавад, лекин ягон кас сабаби аслии ӯро ёфта наметавонад. тамошо мекунем дар ин бора як чанд ҳамин хел ҷойҳоеро, ки дар Россия қарор дорад, дар ҷое ки бисёри тамошобинои мо қарор доранд. ҳамада салом алейкум, бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. хуш омадем ба канали SM Шарипов. Вотовара ин кӯҳ дар Карелӣ хеле ҳам номи бад дорад. одамони пиронсол вақте ки ҳангоми номи ҷара мешнаванд ё ки ба иҷа меоянд, хеле ки медонем бисёри халқи русай креститса мекунанд. занаку кӯдакҳоро ба ин ҷо роҳ наметаҳанд ва маънай ба овози баланд гап задан дар наздикии ин кӯҳ ва ягон каса савед наметаҳанд, ки просто ради интерес ба уҷа бираванд. аз шахсоне ки ба ҳама ин мамнуниятҳо нигоҳ накарда ба уҷа равона мешаванд, дар назди худшон як табиати хеле ҳам даҳшатнокеро мебинанд, ки аз вақтҳои афсонаҳои баба-яга хотиррасон мекунанд. яъне ки дар атроф дарахтҳое дида мешавад, ки тоб хӯрдагиянд, худшон дар худшон печидагиянд. ҳатто шохаи баъзе дарахтҳо боша гиреҳ задагиянд, албатта ки дар зери таъсири шамол намешавад. ва боз ғайриёдигиш дар ин чие, ки ягон парранда парвоз намекунад дар ин территория. акнун саволи муҳимаш дар инҷа чие, ки барои чӣ истиқоматкунандаҳои ин минтақа аз ин кӯҳ метарсанд. яъне ки Ватавара номаш дар моҳи июли соли 1942 пайдо мешавад. дар инҷа як гурӯҳи тақрибан аз 650 одами партизано мебаранд. баъди ҷанг боша коргарои леспромхоз ҷасадҳои ӯро оҳиста оҳиста дарёфт кардан мегиранд. яке аз одамое ки мекофтанд як ҷои хеле ҳам ғайриёдиву даҳшатнока меёбад. масоҳати ин ҷои ғайриёдӣ тақрибан 6 квадратни километр аст. ба тамоми территория сангҳои ғайриёдианд, ки дар болошон як доғ аст, ба мисли доғи хун, лекин сафеданд. дарахтҳо бошанд фигураҳои хеле ҳам ғайриёдӣ доранд, ки ҳатто синни солшон 100 сола ҳам ҳастанд, лекин қадшон боша 1 метр зиёд нест. ва ғайриёдигии сангҳо дар чие, ки сангҳои калон дар болои сангҳои хурд истодагиянд. ки ӯро дар уҷа мондааст. дар инҷа ҳатто мегӯянд, ки ба мисли як амфитеатр вориам ҳастааст, даврашакли хеле ҳам рост, лесниса ба тарафи осмон, ки аз 13 ступенка иборат аст. баъди ступенкаи охираш просто меғалтӣ. ҳатто соат дигар хел кор мекунад, ё оста меравад ё тез. дар осмон рангҳои ғайриёдии рӯшан намоён мешавад. баъзе вақт боша об меҷӯшад. вақте ки одамо дар ин территория қарор мегиранд, дилшон тез кор мекунад, як ҳиссиёти тарс дар ӯ фаро мерасад. баъзеҳо боша наоборот хушҳол мешаванд ва дар худшон як қувваи ғайриёдӣ ҳис мекунанд. ягона шахсое ки ин ҷоро дӯст медоранд ин ҷодугаро аст. бародаро, танҳо ба мухлисои ҷанговару бузингаро гуфтаниям, ки ссилкае ки дар комментарияи видео закрепид шидагиай, ин ссилка ба шумо имконият медиҳад, ки дар бурди ҷанговару бузингаро пул кор кунед. ин кора чӣ гуна карда мешавад? дар комментария мефурмоем якум ссилка закрепид кардагиай. ба воситаи ссилка даромада дар сайт регистратсия мекунед, ҷанговару бузингари дӯстдоштаиатона интихоб карда дар бурди ӯ метавонем пул кор кунед. ва фаромӯш накунед, ки дар вақти поли регистратсия кардан дар депозити аввалтон метавонем ба промокоди канал бонус ба даст биёрен. ҳам ссилка барои регистратсия кардан, ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария поргӣ кардагиай.